салом алейкум дӯстони азиз. ба шумо билетҳои арзон дар кор боша? марҳамат ба ватсапи авиакасия Шаҳноза занг бизанед. Билетҳои арзон ва боваринок аст. Мардакҷон, куҷо рафтисти? Корда бо куҷо барам? Корда рафтисти. Мардакҷон, пулам наметӣ? Не. Пулам наметӣ? Хайли илтимос пулам бите. Не гуфтум, намефаҳмӣ. Хай биё битема пул. Не. Хай мардакҷон, пулам бите ягон бегунаро нагуфтестам ки тура гуфтестам пулам бите. Не гуфтум, насрайну паронди. Ман дига корда намерам. Не гуфтум не. Оли бесто? Алло. Салом алейкум. Чихе хиср бач? Лабай дедуля. Хели дедуля, умо Москвада будем дедуля будем. Оли ма Язна ҷонум, Язна ҷон. Язна дедуля ҷон, чо кади чӣ гапа? Ҳам дар Россия будем гуфти ку? Духтари холимаро бигӣ, духтари холима хелия у хелия пазандай дузандай гапа айдаш кашиди бигӣ ки хитит гавну мезана. Бовар ки ман хити духтари холито безор шудам, биё бигӣ барша. Тинҷае охи бача шафшаф наки шафтолу габза Язна дедуля. Охи нами саҳар кор намерам пулте. Ай кор меом пулте. Нао мегум дроз бикашам пулте. Ҳамин рӯзи дроз кораш фақат пулте. Чо мекардай охи у пула? Умам намедонам охи. Ягон бор пул надодамша. Ила биншин пеши он касе ки он дил ба ту ниёз дорад аз бекорӣ. ҳар ки моро ёд кард значит ваям бекор аст. Ҳамин шеъроти на мантиқ дора на милтиқ. Ҳама тир дорам шеъром. Не, ҳамин як шеъре бихон ки ҳам айда роҳат кунем. Воҳо. Ҳеҷ шеърот маъне надора. мо шоирои ҷавон да, шоирои ҷавон. Ту шоири ҷавон нестӣ. Ту шоири тамбали, шоири тамбал. Хеле шоири тамбал. Ман шоири чаққонам. Ҳама мара дар дея шоири чаққон ном мебаранд. Хай гӯш ки мара. Шоири чаққон ки бошӣ, як савол. ҳамин шоири чаққон ай шоири тамбал чӣ фарқияти дора? яъне ки ту гуфтане ки шоири чаққон ай шоири тамбал чӣ фарқият дора, ман бояд амра тара бифаҳмонам. анака гӯш кун, ман тара ба назм мефаҳмонам. шоири чаққона шеъриш хелае ки ба дунболат равам ҳар ҷо ки равӣ. ай шоири тамбал чӣ хелие? шоири тамбал сари роҳат нишинам то биёӣ. анаира меган шоири тамбалбек. фаҳмидӣ? Манижа сунат. Ноҳоят даҳшат чи даҳшат. Чӣ даҳшат? Чӣ даҳшат? Нав се нафар омадан, ҳамин раиси маҳалламонае ку як мақом мезидам, мурдини заданша. Вия, ба ту ёрдам накади хирсан мешид. Чика ки 4 нафар як нафара мезани, ин хеле неудобное.